дар ҳудуди ҷамоати деҳоти рӯдакии ноҳияи Вахш 1352 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ фаъолият менамояд. имрӯзҳо деҳқонон қисмати саргарми ғунучини ҳосилғундорӣ буда, қисмати дигар кишти такрориро роҳандозӣ намуда, бо истифодаи коркарди дурусти агротехникии замин ки кафолати рӯёнидани ҳосили баланди маҳсулоти кишоварзӣ аст, машғул мебошанд. Хоҷагии деҳқонии Бобои Ҳусейн дар ихтиёри худ 3,5 гектар замини корам дорад ки дар он кишту парвариши ҳама гуна маҳсулоти кишоварзӣ ба роҳ монда шудааст. Хоҷагидорон нави пахтаи флораро кишт карда, аз чинаки 1-20 сентнерӣ ҳосил ба даст оварда, мақсад доранд ки дар чинишҳои минбада бо истифодаи коркарди хуби замин самари зиёд ба даст биёранд. ғарқи ҳосил будани замини пахтазор аз заҳмати зиёди деҳқонони хоҷагӣ дарак медиҳад. 3 гектар 6 сотиқ замини корам дорем, пахта киш кардагием. Якум чинак мо ҳосили хуб гирифтем, 25 сентир пахта чиндем. Кишти такрорӣ на савзӣ кардагием, дар инҷа капуст кардагием, макаи донӣ кардагием, беда кардагием, як камтари дига барои чорво. ҳосила мегирем, маҳсулота бозор мебурорем. дар қитъаҳои дигари замини хоҷагӣ кишти такрорӣ гузаронида шуда аз қабили сабзӣ, карам, макайдон ва ғайра парвариш карда мешавад. дар баробари истифодаи заминҳои хоҷагӣ, заминҳои назди ҳавлигӣ низ бо самар истифода бурда мешаванд. ҳикматулло Раҳимов, сокини ҷамоати деҳоти мазкур, дар 15 сотиқи замини назди ҳавлигиаш гулкарам, карам, сабзӣ киш намуда, аз самари ҳосили рӯёнидаашон дар таъмини амнияти озуқаворӣ ҳиссагузорӣ менамоянд. аҳли ин хонавода аз маҳсулоти истеҳсолии худ барои зимистон захира намуда, дар шакли гуногун нигоҳдорӣ менамоянд ки то дар фасли зимистон хуб истифода намоянд. мо ами замин зиндагӣ беҳбудӣ шидесай, фоида овардесем, ҳосили хуб гирифтесем аз замин. ҷои кор ҳаст, ҳама келино кор кардесанд дар ҳамин замин. меҳнат кини фоида ҳаст, мешавад, зиндагӣ пеш меравад. воқеан дар ихтиёр доштани замин ва истифодабарии оқилонаи он имконият фароҳам меорад ки ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ афзун гардида, амнияти озуқавории хонавода ва бозорҳои истеъмолии кишвар бо маҳсулоти босифати ватанӣ таъмин карда шавад.